зане якчанд маротиба умра намудааст вале мӯи сарашро кӯтоҳ накардааст пас ҳукми он чист савол ҳукми зане ки як ё чанд маротиба умра намудааст вале мӯи сарашро кӯтоҳ накардааст чист баъд аз он ӯ пеш аз як умра анҷом дод ва мӯи сарашро кӯтоҳ кард оё ба хотири хатогие ки дар гузашта рух дод чизе бар ӯ воҷиб аст ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор касе воҷибе аз воҷиботҳои ҳаҷ ё умра аз қабилиад ада ва ё кӯтоҳ кардани мӯи сарро тарк кунад пас бар асоси дидгоҳи олимон бояд фидя бидиҳад ки дар макка забт карда шавад ва гӯшти он ба фақирон тақсим карда шавад аз шайх ибни усаймин раҳимаҳулло пурсиданд касе умра кунад вале аз рӯи фаромӯшӣ ё нодонӣ мӯи сарашро натарошад ва ё кӯто накунад ҳукми умрааш чист ҷавоб умра дуруст аст агарчанде мӯйи сарашро натарошида ва ё кӯтоҳ накарда бошад зеро тарошидан ва ё кӯтоҳ кардани мӯй яке аз зуркунҳои умра намебошад вале аз воҷиботҳои он аст агар инсон онро аз рӯи фаромӯшӣ тарк кунад дар ин сурат ҳаргоҳ ба ёд орад мӯйи сарашро метарошад ба ҷуз дар ҳолате ки вақти он гузарад дар ин сурат фидяе дар макка заб мекунад ва гӯшти онро ба фақирон садақа менамояд модоме ки ӯ аз рӯи фаромӯшӣ ё нодонид تراشیدن یا کوتا کردن موی را ترک کرده است در این حالت گناه بر او نیست پایان سخن مجموع فتاوا همچنین از او پرسیدن مرد پس از انجام دادن طواف سعی از عمره برآمد یعنی از احرام خارج شد ولی موی سرش را نتراشید و کوتا نکرد و سپس برای حج احرام بست چی چیز بر او لازم است جواب به نظر می رسد که او در تمتع باقی میماند ولی او به خاطر ترک نمودن یا کوتا کردن م... مویسر باید فدیه بدهد بر اساس دیدگاه مشهور در بین فقیهان که در هنگام ترک نمودن فریضه فدیه لازم است اگر ثروتمند و توانا باشد باید در مکه فدیه را ضبط کند و همه گوشت آن را به فقیران تقسیم کند اگر به این کار توانایی نداشته باشد پس در این حالت هیچ چیز بر او واجب نیست اما در مورد مناسک حج او باشد آن تمتع است зеро ин нияти ӯ буд поёни сухан маҷмӯъ фатово ҷилди бст2у саҳифаи чадшат8ашт